ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам дар зодрӯзӣ яке аз ҳунармандони шинохтаи тоҷикистон хусусияти зарафшонӣ чанде андешаҳои худро инҷо иброз бидорам. таманноҳои худро. сурудаҳои хусусияти зарафшонӣ ҳаргиз кӯҳна намешаванд. падарам раҳматӣ доимо таъкид мекарданд ки одами хуб ҳамеша ба дил наздик аст, хоҳ ӯ хешу табор бошаду хоҳ бегона. ростӣ солаш аз ёдам рафтааст, аммо соли нав буданаш аниқ ба ёдам аст. ман барои мусоҳибаи соли навӣ бо ҳамроҳии наворбардор кофта ба хонаводаи хусусияти зарафшонӣ омадем. апаи хусусият моро ҳарчанд аввалин бор медиҳанд ҳам бе ягон мағруриву ҳавобаландӣ ба хонааш самимӣ таклиф карда аз пайи пухту паст шуд. гуфтем ки мо вақтамон кам аст, аммо мусоҳибаи мо сари дастархони пурнозу неъмати хусусияти зарафшонӣ дар таҳти рубобнавозии ӯ оғоз гардид. шогирди зебову хушлаҳнашон Орзугул Хуҷамова низ инҷо ҳузур доштанд. суҳбати мо озоду самимӣ бо як бор бехатову дубл сабт гардид. хаёл мекардам ки маҳфили ширу шакар аст ва солҳои зиёд ин нафарро мешиносам. бисёр фарзандони ботарбия доранд хусусияти зарафшонӣ. аз ҷумла бо духтарашон Хуршеда Боно ман муддати 6 моҳ дар омӯзиши забони инглисӣ дар Ҳиндустон будам. бисёр духтари бофаросату ботарбия аст. аз садои хушу лаҳни дардошнои апаи хусусият ҳам муҳоҷиру ҳам мусофиру ҳам хориҷиву ҳам мардуми кишвар ҳаловати хосае мебаранд. бурди эҷодии ин бонуи ҳунар он аст ки сурудаҳояш ҳаргиз кӯҳна намешаванд. имрӯз хусусияти зарафшонӣ зодрӯз дорад. апаи хусусият, мо шуморо аз таҳти дил дӯст медорем ва бо ин соати фархундаи умр табрик карда бароятон солимиву хушрӯзӣ, таби болидаву самимияти ҳамешагӣ аз худованд орзу дорем. зодрӯзатон муборак, апаи хусусият. дӯстони азиз, инҷо барои шумо якчанд суруди апаи хусусиятро вомегузорам. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. Shut up!